салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх Тиҷи. Салом алайкум бародарои азиз, муҳоҷиро, кадоме ки дар Россия, дар ҳамин тарафҳои Душанбе, Тоҷикистон, тамоми дунё дар ки ҳастанд тоҷико, инай магазини декор дар Душанбе нав як зиёда аз 7-8 соли корӣ монд. Инай ширкати Роза ва декор, декоративни, инай палас, виливет, мармарит, ҳамаш чизои дронадромадагия, обтовиш метонен ай бозори кушониён дастрас кунен, ҳам барои савдо, ҳам барои фурӯш, ҳам барои хонаотон. Инай эмурсиёи мақсад свидной астай, тамоми свет мумкинай кадан, сафедшам астай, моҳи шишам астай, полумоҳи шишам астай, чанд вариантҳо ҳастанд. Инай краска, тамоми намуди краскаи Эрон, Россия, баъд лакҳо ҳастанд. Инаи зарҳалакҳо барои ганҷ, тилло ҳастай. Чизе мақсад дар корайтона шумо метонем мо да муроҷиат кунем. Мо дар дарвозаи 19-ами бозори Кушониён қарор дорем. Дарвозаи 19-ами бозори Кушониён ба дарвозаи 18-амаш метонед шумо дароед. 19-амаш уже охир мешавад бозор. Чизе ки мисол дар кортон меша шпаклёвкаи сатилаки вегете расистски дромадагияи нав. Баъд инаи чизое ки мисол метонен, чизе ки мисол инаи лакҳо омадагияй, краскаи нав чанд намуд дромадагияи фактуро. Баъд ини гидроизолясие ки ана у видеода сабт карда будем барои ванна, туалет, ҳамом. Шумо метонед таҳто деволое ки нам дора истифода кунен, обро намегзарона, шпаклёвка мақсад намереза каҷон. Ана баъд ини лакҳое ки поломад яхни нав дромадагияй, сифатҳои качествои баланд. Хай буд агар устоҳошам дар кор бошанд, ҳамин чизоро ёфта метонем, барое ки айни ширкатчае ки мисол аймо фирмамон бисёр ҳози устоҳое ки дар ҳамин Тоҷикистон қарор доранд, ҳамин чизоро истифода мебаранд. Хай бо одамое ҳастае ки мисол идея мепартояд. Мо медонем ки инайра усто 100 квадрат мезана яслои эмурсия. Бо ҳаст устоҳое ки мисол бо вариантҳои хуб метиҳанд, ҳар чикати гил мебуроранд, гилкорӣ мекунанд. Бародаро, инаи эмурсиё ки сифатҳое ки мисол туркиянд, технологияи Туркия дар ҳамҷа истеҳсолот мешаванд. Мақсади гап чияй? Нархиш ҳамрӯза вобаста мешавад. Ҳамрӯз мо мебинем ки мисол ана курс чихе болопоён шудесай, хай шикрина шумо чуноне ки дидесте курс уже фуромадесай, хай нархорам уже арзон шудесиян. Хай яхе чизе ҳаст ки мисол чизое ки мисол инаи айнеф тайёр мешавад, мисол 5 сум 7 сум як хелиш қимат меша мефурӯяд. Ана нарха ози мо определят карда наметонем. Шумо кадом вақте ки занг мезанед, ҳамун вақт нарх монда мешавад. Фарз кунем инами у сол 20 сомон буд, ина ҳози инами чиз шидагия 13 сомон. бо чизе ки ҳаст мисол инаи чиз мисол бигирем у сол мисол 120 шуд, 100 фурӯхта шудесай, 100, 110, 105. мо ҳамин чизоро дида айрӯи ҳамин нарх мондесем. дар кадом ҳолати ремонти хонатона сар мекунен, метонен муроҷиат кунен. ҳамун вақткати шумо метонен ҳамин чизоро аймо муроҷиат кунен. Масалан чихе чанд сомон туғрӣ мегира, мо ҳамун чиза мегем. Ташаккури зиёд барори кор мардум. дағмон дуо кунен ака. Акаҷон манзилотон номератон? Так, манзилои мо айни ҳол қарор дорем дар бозори Кушониён. 19-ам дарвоза. Метонен ки ҳамин стоянка охир меша, ба бари бозор раҳ меша дуроен. Шумо метонен дар номерои 999 999 923 дар мо муроҷиат кунед, занг занен ва 981 01 84 93. мақсад чизеро ки мисол шумо дидесте инҷа магазини бозори Кушониён яке аз бозорҳои беҳтарин дар Душанбе ҳуи шудагиай ва сатҳи шароитошон пурра 100% анҷом расонидагиай. мақсади гап чияй? Шумо ба дили пир биёен. Шумо 20 сум 30 сум 40 сум раҳплӣ мекунен, ай марказ миёен, некем чизои ба сифат ай дри бозори Кушониён ёфта метонен. Ташаккури зиёд. бори дигар раҳмати калон.
дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.